як латифае ҳаст. фарзанди мактабхон аз падар пул мепурсад. тангари ҳам ё пули коғазӣ? мепурсад падар. писар ҳам ҳушёрӣ карда мегӯяд тангаро дар пули коғазӣ печонда диҳед. манзур аз пешниҳоди ин латифа матраҳ намудани мавзӯи оё падару модар ба фарзандони хурдсолу мактабхони худ пул бидиҳанд ё не ва агар ҳа ин пул чӣ миқдор бошад ва агар не чаро. равоншиноси тоҷик Марьям Давлатзодаро дар ин маврид мешунавем. ба кӯдакон аз кай пул додан лозим аст? аз ҳамон вақте ки кӯдак ба пул шинос шуд ва пул ниёзманд шуд ба ӯ додан мумкин аст. ба кӯдаконе ки мактаб меравад беҳтараш аз ҳамин давра сар шавад. зеро вақте ки кӯдак дар мактаб мехонад, мактабҳое ҳастанд ки дар даруни мактаб як ҷое доранд ки як дукончае аст ки онҷо ғизо мефурӯшанд. агар ки имкони хӯроки ошхонаи алоҳида надошта бошаду масалан онҷо кӯдакои шумо агар бепул хӯрок намехӯрда бошанд, пас ин кӯдак бояд дар дасташ пул дошта бошад ки вақте ки дигарон мехӯранд дар байни танаффусҳо ягон чиз бояд бихӯрад. маъмулан мо баъзан падару модароне ҳастанд ки дар сумкаи кӯдак ғизо мемонанд, ягон чизак пешонда мемонанд, мегӯянд ҳамина хӯр. кӯдаконе ҳастанд ки мехӯранд, вале кӯдаконе ҳастанд ки мегӯянд ман ин намехӯрам. зеро онҳо мехоҳанд ки онҳо раванд аз дукон баробари дигарон як чиз харида хӯранд. шумо бояд ҳамон маблағеро бидиҳед, шумо бояд ба он дукон биравед, тахминан бидонед ки онҷо чиҳо мефурӯшанд ва ҳамон маблағеро бидиҳед ки барои ҳамон ғизо мерасад. барзиёдаш дар ин давра лозим нест, зеро шумо кӯдаконро ба муносибати пулӣ бояд одат кунонед. гоҳе мешавад ки падар ё ягон хешованд ба бачаи наврас ё мактабхони хонаводаи пул додан мехоҳад, вале модари хонадон исрор мекунад ки ба бача пул надиҳед, одат мекунад. суоле пайдо мешавад ки набояд фарзандони мо ба пул одат бикунанд. кай фарзандони мо ҳақ пайдо мекунанд ки пулро бишносанд? посухҳои нопайдо ба ин суолҳо боис шуданд ки ҳанӯзам аксарияти волидайни мо дар андешаи омӯзонидани фарҳанги муносибат бо пул ба фарзандони худ набошанд. ба онҳо ин муносибатро аз кӯдакӣ ёд додан лозим аст. аз пул парҳез кардан лозим нест. баъдан вақте ки кӯдак калонтар шуд, вобаста ба талаботаш ки шумо ҳамеша онро меомӯзед, пул дар дасташ бояд бошад. оилаҳое ҳастанд ки ба кӯдакон пули як ҳафтаӣ намедиҳанд. дар оғози ҳафта метиҳанд, мегӯянд дар давоми ҳафта бирасон. хеле кори хуб аст. масалан барои бачаи 12 сола 11 сола ва калонтар ин машқ хуб аст ва дар давоми як ҳафта идора кардани пулро ёд мегирад. шояд аввал дар 2-3 рӯз аввал ҳам пула тамом мекунад. вақте ки омада дубор аз шумо пул пурсид, шумо бояд ба ӯ гӯед ки дигар намедиҳам. сарфа кардани ёд гир, ҷобаҷо кардани ёд гир. яке пеш аз он ки ин чизҳоро бигӯед, аввал ба кӯдак бисёр чизҳоро фаҳмондан лозим аст. худатон бояд донишманди соҳаи пул бошад ки ба кӯдак инро бифаҳмонед. ва аслан бисёр мактаби хуб аст. вақте ба кӯдак фаҳмондан бихоҳем ва худамон намефаҳмем, мо инро ёд мегирем. аз як касе мепурсем, аз китобе мехонем, аз назди мутахассис мерем, мебинем муносибати пулӣ чӣ гуна аст. дуюмаш, маблағ бояд он қадаре набошад ки назар ба дигар дар муҳите ки мехонад камтар бошад ва хусусан вақте ки кӯдак пул мепурсад миннат накунед. баъзан мешавад ки барои мактаб, барои театр, барои хароҷоти дигар дар мактаб аст муаллимон таъин мекунанд ки кӯдакон пул биёранд. борҳо масоили аз хонандагони навраси мактабҳо талаб кардани пули таъмири синфхонаву харидории васоили таълим аз ҷониби муаллимон расонаӣ шудааст. дар нишасти ахири вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бори дигар таъкид шуд ки ҳеҷ як муаллим ҳақ надорад аз талаба пул ситонад. аввал ин ки набояд пулситонӣ дар мактабҳо вуҷуд дошта бошад, вале агар ҳаст, набояд худи хонандагон дар ин миён восита шаванд. равоншиноси тоҷик Марьям Давлатзода дар ин бора бештар мегӯянд. аввалаш ҳамин кори бисёр нодуруст аст. бояд муаллим худаш аз падару модар байни худашон тамос бигиранд ва кӯдака миёнараву накунанд. ин чизи бисёр муҳим аст. шумо ба кӯдак фақат пули хароҷоти худашро бояд бидиҳед. пуле ки агар мошин хати мерафта бошад, мошин пули бояд дошта бошад, пули ғизо бояд дошта бошад ва эҳтиётан пули дафтар ё ручка дошта бошад ки агар ҳамон рӯз гуфта намешад, ручкаш гум мешад ё дафтар дар кушта мемонад, як маблағи муайяне бояд бошад. дар масъалаи пул зиёду кам аз имконияти шумо вобаста аст. агар шумо имкони пули зиёд надошта бошед, натиҳед ва худатонро гунаҳгор ҳам ҳис накунед. агар кӯдак гӯяд ки мана дадаи фалончӣ ин қадар метиҳад, шумо чаро кам метиҳед, шумо шинед ва ба кӯдак бифаҳмонед ки шуморо дӯст медоред. пул надодани шумо нишонаи бемуҳаббатии шумо нест, зеро мо кӯдакон ҳамеша аз мо муҳаббат ва эҳтиромро талаб мекунанд ва кӯдак шуморо мефаҳмад. бовар кунед, кӯдакон дар аксари ҳолатҳо назар ба мо хиратмандтаранд. мо вобастаи чандин андешаҳои дигар мешем, хулафои зеҳнӣ дар мағзи мо ҷой мегирад, дар зери таъсири фикри дигарон баъзан мемонем, вале маънии кӯдак тозатар аст. вақте ба кӯдак чизро мефаҳмонед, ҳамеша шумо ба муваффақият ноил мешед агар ки дуруст фаҳмонда тавонед бо эҳтироми талаботи кӯдак. вақте кӯдак ба шумо мегӯяд ба ман фалон чиз лозим аст, инкор накунед, шинед ва пурсед ки барои чӣ лозим аст, чӣ қадар лозим аст, чӣ лозим аст. ҳолатҳое мешавад ки мо як чизро мехарем, вале кӯдаки мо онро қабул намекунад. охир он кӯдак мепуршад он чизро, шумо намепуршед.
اون چیزی که شما میخرید باید پیش از همه با کودکتون معقول باشه. خصوصا با نورسان این مشکل خیلی زیاد سر میزنه. زیرا که خودشون نمیشناسن، اطرافشون نمیشناسن، میخوان که یک چیزی مناسب خودشون باشد، میگن که با ما پول بدید ما این چیز رو میخریم. بدی هم یا ندی. شما امکاناتتون رو میبینید، شما شرایطتون رو میبینید. اگر کم باشد میگه که پسرم امروز نمیتونم، این هفته نمیتونم، پول جمع میکنم، من با تو همین چیز گفتگی میخرم. فقط امروز نه. ولی اگر که واقعا چیزی نوزیب باشد، یک بار در بازار رو پوشونید، نشون دید، خودش در آینه بیند، اگر خودش رو معقول شود بگذار. زیرا آنها میآموزند. بعض که آنها شاگرد مکتب ما کلان سالان در با عالم اجتماعی وارد کردن آنها مسئول هستیم. این چیزها رو ما باید همیشه با آنها یاد بدهیم. معنویات شناخت پول جزء مهم زندگی ما و فرزندان ماست. از این لحاظ باید فرزندان ما از سن درکاری پول را بشناسند و مناسبت با آن را یاد گیرند. در عکس حال پول کار خود را در حق ما و فرزندانمان خواهد کرد. پول دادن به دست کودک در حالت ضروری خیلی خیلی کار خوب است، ولی بیهوده پول دادن، کودک پول مست کناندن، به عوض مهربانی پول دادن. مثلا شما از کار دیر آمدید، چیزی میخواستید کودک نیافتید یا شرم می‌دارید از کودکتون، به عوض محبت پول میتید. این عملی بسیار ناروا است. بعد چند وقت کودک شما کلان میشه، یکم از که به این عادت میکند که هر وقت خاص از شما پول میگیرد، نوبسته با شما نظارت نمیکنید. دومش وقتی که دوره‌ای که میشه که ما پیران سال میشیم، کودکای ما صاحب پول میشوند، وقتی که ما میگیم که پسرم برای چی نمیبی، میگه دادا جان اونو به دست اون پول رو میکنم. یعنی در وقتش با جای محبت پول داده بودی، امروز با جای محبت پول میگیری. پول اگر هم خیلی نگاه کنیم بسیار یک اسباب آموزنده عجیب است، یک مارکر است که مناسبت ما رو با عالمیان معین میکند. ما با واسطه پول میتونیم کارهای خوب بکنیم و میتونیم کارهای ناخوب بکنیم و در به فرزند خودمون ضرر برسونیم. در این مسئله همیشه باید احتیاطکار باشیم و بدونیم. ما باید فرزندان خود را پیش از این از سرکشی‌های پول بیاگاهانیم. فرهنگ ذوق‌نامی برنامه ما بود که من بختیار رحمانیان پیشنهاد کردم. سرفراز باشید.